ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. нархҳои хонаҳои имрӯза аз сар мешавад ай 30 000 сомонӣ. агар шумо дам квартираҳои фурӯшии хонаи замини холӣ, ягон мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шумо дам чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотча дар WhatsApp имои карамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навраста сета квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухта, территорияи шаҳри Ваҳда, территорияи Ваш, территорияи Рӯдаки, заминҳои фурӯшӣ, территорияи дӯстон аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Туз ва дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон. ва инчунин квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Ҳисор ва аз территорияи Ваҳдат ва Душанбе ва шаҳри Бухта ҳастанд. ва дӯстон азиз, инчунин хонаҳои коттеж ва дигар хонаҳо аз тарафҳои шаҳри Ҳисор ва аз дигар тарафҳо ҳастанд. нархҳои 35-30 000 сомон ва болотар ҳастанд. ва дӯстон азиз, ҳар гуна. ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 119 сомону 50 дирам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. мегзарем ба навори имрӯз. мегзарем ба эълони якум. се қисми блокбарорӣ ҳастанд баъдрон ки се қисми блокбарорӣ ҳастанд ки бо сифати аъло ду намуд. барои перегородка дӯстони азиз, барои дуруни домо, барои перегородка кардан ва барои ошхона баня кардан дӯстони азиз, ва размери стаканчи калон шуда барои гирди хона маҳкам кардан, забор кардан, барои хона кардан ҳастанд. размери 14 барои перегородка, барои мақсад ки ошхона баняда мешавад, ва размерои калон шуда стаканчи калонош барои гирди хона маҳкам кардан, барои забор, барои хона кардан мешавад. бо сифати аълое ки таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад ва инчунин дастафка ба тамоми шаҳри ноҳияти Риксо дорад ки ваяш бо маслиҳат ай. ино сехшон қарор дорад дар Душанбе, яъне ки 9 километр пушти шиферни завода дӯстони азиз, бо сифати аъло. хоб, размери стаканчи калонош ҳастай 3 сомону 20 дирам ҳастай ва размери 14 ҳастай 3 сомонӣ ҳастай. агар шумо бисёр гирем бо ягон чи ба шумо мақсад ки муомила ёки ягон скидка мекунам. якумаш рақамҳои билайн дастии ахираш 27 дӯстони азиз. дуюмаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 11-19 WhatsApp дорад дӯстони азиз. хоб, ҳамаи намуд размероша мега дорем бо сифати аъло мега дар материал мо мега ҷавоб метиҳад дӯстони азиз. мақсад ки барои перегородка, барои баня кардан, барои ҳоҷатхона кардан ва барои гирди хона маҳкам кардан ва дӯстони азиз, барои инчунин барои хона карданам доранд. ду намуда бо сифати аъло. хоб, дар шаҳри Душанбе гуфтем 9 километр тарафи шиферни завод. ягон саволо иловагӣ бошад, агар дӯстони азиз, маромад занг занед ва инчунин дастафка бо маслиҳат мешавад, метавонед ҳозир занг занед, бо скидкатон мекунанд. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастанд ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пушти театри ҷавонон, аз роҳи калон 100 метр дурун. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пушти театри ҷавонон, аз роҳи калон 100 метр. сехонага квартира ҳастанд ки дар дуюм ошона қарор дорад ки доми 11 ошона ҳастанд 70 квадрати метр. ремонтҳои замонавӣ. сехонага дар дуюм ошона доми 11 ошона аст дӯстони азиз, 70 квадрати метр. ҳамин як қолини як телевизорша мегад мегирем, дигар чош мегад местан. ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз, обсвет, пасиян астанд, термис, пермис, ҳама чиз замонавӣ астанд. мақсад ки медорем фақат зиндагӣ мекунем. хона мегад квартира дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 800 000 сомонӣ ки мегад бо муомилаи хуб мекунем. мегад сехонага дӯстони азиз дар дуюм ошона, мақсад ки хеле болои бад намебурем. доми замонавӣ, мақсад ки тагишда ҷои мақсад ки мағоза, аптека, банк ҳама чи пешшуда ҳастанд. сета рақамҳои дастия. якумаш рақамҳои вавилон дастии ахираш 0566, дуюмаш рақамҳои 0898 наша вавилон ва сеюмаш рақамҳои мегафон ахираш 3252. ҳар се рақамҳои соҳибшуна. бо мегад 800 000 сомонӣ мегад бо муомилаи хуб мегад мекунем. сунат хона бениҳоят кушода аст ва ҳама чи дора. обшим ремонтош бениҳоят хуб, ягон мушкилӣ нест. хоб, ягон саволтон бошад, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин квартира фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. агар шумо дам квартираи фурӯшӣ, хонаи заминӣ ёки мошин, ягон чи боша барои реклама кардан, маромад рӯй кунем, мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастанд ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши балниса дӯстон, яъне ки центри шаҳри Ваҳдат, пеши мактаб Садиқ балниса бозор, рӯпарои мактаби Терешкова дӯстони азиз, ҷои беҳтарин центр. духонага квартира ҳастанд ки дар шашум ошона қарор дорад ки доми 6 ошона ҳастанд 45 квадрати метр.
бобсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термиз ва ремонтҳои беҳтари лаби роҳ даҳед. пеши домда мактаб дӯстони азиз, садик, мағозаҳо, банк, балниса, бозор ҳамаш наздик аст. обшин ҷои беҳтарин ва ремонтҳои замонавай люкс, яъне ремонтош беҳтарин обсвет пазитянӣ. нарша бениҳоят арзон гуфтаста ки срочно сум дар кор. нархи квартира 210 000 сомонӣ ҳастае ки бо камтар дига мегӯяд муомила мекунем срочно сум дар кор мегӯяд ба хотир мефурӯшем. парамои рақамҳои мегафони соҳибшона дар рақамҳошон ватсапа доранд. хоб оиди ҳами квартира шаҳри ваҳдат центр дар бош дӯстон азиз, агар ягон маълумоту иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд срочно. ҳам рақам кор мекунад, ҳам ватсапшон бисёр соат кор мекунад, маромад занг занед. варна гуфтанам дӯстони азиз ки шумо агар ягон хонаи фурӯшӣ, ягон квартира, ягон мошин, ягон аппарат, ягон техника барои реклама кардан боша, маромад дӯстони азиз роҳӣ кунед реклама мекунем. лайкҳоро занед ва навори моро дар ватсап имото силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочно бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз, пеши масҷиди Ҳоҷи Мирзо, ҷамоати Гулбоғ дӯстони азиз, яъне ки Гулбоғда боғи ботаникӣ. маршрути 1 мегат меравад. 5 сотиқ замин масоҳат дорад дӯстони азиз ки ду дар хонаҳои временӣ қадди ошхона банияш кардагӣ ҳастае. хоб нархаш мегӯяд 30 000 сомонӣ аст, нархи ахиронша мегӯяд дига ягон сомон мегӯяд арзон намешавад. шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз, пеши масҷиди Ҳоҷи Мирзо, Гулбоғда боғи ботаникӣ, маршрути 1 мегат меравад. 30 000 сомона дига арзон намешавад, нархи ахиронша мегӯяд, беҳуда нороҳат накунед дӯстони азиз. хона коробкае. хоб прамои рақамҳои соҳибшона ки рақамҳои вавилони соҳибшона прамои кор мекунад, дар рақамҳошо тоқа мақсад ки номери холия ватсап надорад. метавонед ки занг занед бештари маълумотои пурраша гирен. шахсоне ки аз территорияи Кӯлоб хонаи арзон мақсад ки суроғ кардем. хонаро хая ранг бор мекунем, медорем зиндагӣ мекунем. ягон саволтон боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳен агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. лайкҳоро худи ҳозир занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Исо дӯстони азиз, шаҳраки Шарора наздики кирпич завода. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз ва якчанд намуд дарахтон ва гирди хона маҳкам. хона мегӯяд дастрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомонӣ ки бо мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мешавад. шаҳри Исо дӯстони азиз, Шарорада назди мақсад ки кирпич завода. агар харидори аниқ боша мегӯяд бо муомила кардан метавонед, мегӯяд срочно. прамои рақамҳои дастишона ва дар рақамҳошон ватсапам доранд. ягон саволтон боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳен агар оиди ҳамин хонаи ҳозира дӯстони азиз, маромад занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳам. агар шумо хонахар бошед, заминхар бошед, квартирахар бошед, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона замин дар кор аст. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имотон подлисаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, хонаи душона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Чимтепа дӯстони азиз, ҳамин хел маълумото. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагии хона, мақсад ки шкатур, монтаж ва дигар корш кардагӣ аст. гирди хона маҳкам, хонаи душона дӯстони азиз, хонаҳош кушода. хоб дар пеш хона мегӯяд мактаби миёна ҳастай, масҷид ҳастай, поликлиника ҳаст дӯстони азиз, маршрути мегӯяд 5429 меравад, 5 сум таксишае. маршрути 54 ва 29 ва такси 5 сомона мегӯяд дорад. гипразем мақсад ки як роҳи дигарам бо мегӯяд аз ду тараф обшин ду тараф роҳ дорад. хоб нархи хона 370 000 сомонӣ аст, бо муомилаи хуб мегӯяд мешавад. прамои рақамҳои мегафони дастишон ва рақамҳои ватсапшон. хоҳан ягон кас ки мисол мехарад, саволҳои иловагӣ боша, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, маромад шумо занг занед, бо маълумотша гирем. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% ҳуҷҷатхона, ошхона, баня мегӯяд ҳамаш дар даруни хона аст, ҳам дар беруншам ҳастае. ягон саволҳои иловагии маълумотои пурра дӯстони азиз, маромад занг занед. фақат шумо лайкҳоро занед, фаромӯш накунед. чӣ хонае ки дар кор нависем, дар видеои оянда бартон пешкаш карда мемонем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20-солагии деҳаи ҳаёти нав, яъне ки таги бейт. 18 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ аст, ки дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни.
خب یکچه نمو درختان و انگور و نرخی خونه 210,000 سومانی است. با میگد معامله میکنیم. 18 سوتیق زمین دوستان عزیز، 3 در خونه، یک تاش ریمون دارد، 2 تاش ریمون دارد دوستان عزیز، یک تا ویران دارد، یک تا اوغول، یک تا الاخونه، یک بانیا دوستان عزیز، یک تا خوخنی، باید تا بانیا درود هم بیرون دسته. و اینچنین میگه ترمیس هم میگه چسبوندگی است. آب سویت هم میگه پالیستیانی است. پیشی مکتب دوستان مکتبی 10 مکتبی 5 10 میگه روح است. خب دهه دوستان عزیز جماعت 20 سالگی دهه حیاتی نو رقمشون است مگافون و رقم واتساپشون کدومش بوده که معقول است مقصد که زنگ زنه بیشتر به متوشا گیره التماس میگه بهوده نه فقط آدمانی خریدار 210,000 است نرخ ارزان گفته سای صاحبشون بو میرم معامله میکنن خونه خیر ریمون دارد دوستان عزیز مرامت دیگر معلومات پورا از رقمای پویمودا. هشتم کвартира фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гипразем достони азиз, ноҳияи Сино, кӯчаи Сомонон, яъне Сомон, кӯчаи Сомон, пушти 201 дивизия, доми кирпичный, бо чизи чораш срочна. Духонага квартира астае ки дар якум ошина қарор дорад 51 квадрати метре. Боб саи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни достони термиса дорад. Достони азиз, доми нав аст, як домои мақсад ки пастак аст. Домои нав дорад 3 ёки 4 ам хеле ёки 2 домои нав астае. ремонт дорад достони азиз, об свет ҳастае, ошхона, баня, кухни, термис ва дигар чизо. Шаҳри Душанбе достони Гипразем, ноҳияи Сино дохил мешавад, кӯчаи Сомон. Хоб пушти 201 дивизия, нархи квартира 300,000 сомонӣ аст, бо муомилаи хуби хуб мега дорад. خب رقم‌های صاحبشون هست رقم‌های واویلون دستی و رقم‌های واتساپشون کدومی که معقول باشه مرامت شما زنگ زنید بیشتر معلوماتای پورش گیریم. اگر شما دارم خالی کوارتیر فروشی خانه زمینی یا که زمینی خولی اگه ماشین اگه تکنیک اگه آپارات اگه محصولات که برای رکلام کردن باشد مرامت رقم ما در بالای ویدیو هست اخیرش 1220 هم ایمو هم واتساپ هم تلگرام هم چی پیوست دارد چیزی که داریم مرامت رو کنیم و رکلام کردن میمونه. мегзарем ба наҳам замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, тезгари болода. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, тезгари боло. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз ки якта времика мегӯяд ҳастае. خب нархаш мега 80,000 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо мегӯяд муомила мешад гирд ва ношта одамо зиндагӣ доранд. ноҳияи Рӯдакӣ, тезгари боло, 6 сотиқ дӯстони азиз. این خیلی با هم خیلی کوچک هستیم دروی پیشی زمین زمین میره نرخ 80 تا با میگد معامله میکنم اگر امیره یک سوتیخ دو سوتیخ هم میگد گیرن یعنی که همین خیلی هم میگد میفروشیم همین سوتیخش جدا کردگان میفروشیم نشد دیگر چیزش مقصد که آب سوید حجت دیگر چیزش میتونه که خودتون معلوماتی پرش از رقمای پیامده بیلاین زنگ زده گیرین شما لایک ها را زنید دوستان عزیز و نوار ما رو پادیسش کنید در کامنت نویسید که از کجا با شما چه خیلی خونه زمین کوارتر که لازم است ما در ویدیو آینده پیشکش میکنیم در کامنت نویسید که از کجا میخرین ما یافتیم ابیاتینا شما رو پیشکش میکنیم. مگذاریم با دهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی سروچنا قرار دارد در شهر دوشنبه نویای فیداسی پایانی دوستان عزیز پایان پیش کاروان پشت مسجد شهر دوشنبه نویای فیداسی کاروان پشت مسجد دو کвартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад 38 квадрати метре. Боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонт шама ки ремонти нава соза барои зиндагӣ 100% чӣ хеле дар навор дидесин. Квартира мегӯяд дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 305,000 сомонӣ ки бо мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мекунем. Дигар маълумот чанд нафар 305,000 сомон аст бо муомилаи хуби хуб мегӯяд мешавад. خب کدام شما که معقول باشه اگر سوال ایلاوگی داشته باشین اگر اوید همین کوارتیر فهمیدن دوستان عزیز مرا شما زنگ زد رقمای صاحبشون رقمای واویلون است اخیرا 4591 میتونید زنگ زد معلومات پورش گیریم. یکم رکلام باشه مرا رو کنید رکلام میکنم اگر خونه خراب باشه نویسید پیشکشتون میکنه و دوستان عزیز خواهش که نوار ما در واسه ایموتو پادیسش کنید. مگذاریم با 11 کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است وادرون باید اگه از تراتور شهر وحدت پیشی سویتاوی دا دو کвартира аст ки дар чорум ошина қарор дорад 65 квадрати метре бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст. термис дорад достони азиз бочкаша мегӯяд ҳастае об свет мегӯяд пастяния хона мегӯяд ремонтҳои хуб шаҳри ваҳдат пеши световой достони азиз ду хонага дар чорум ошина 65 квадрати метре. хай дигар маълумотша нагуфтиян нархи квартира мегӯяд 290,000 сомонӣ аст мегӯяд соҳибош бо мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мекунем тоқа суми холят достони азиз алиш палиш мақсад ки намешавад беҳуда мегӯяд нороҳат накунед фақат харидорои аниқ.
خب رقم‌های صاحبشون هست مگافون تولیکسون هست کتابش خود که معقول است مرام زنگ زدن بیشتر معلوماتای پرش گیرین از کجا که کوارتیر در کار است کدام چند خانگی تا چند سومون از کدام تریتور شهر تو نوحیه تولیکسون است در کامنت‌های مون نویسید ما در ویدیو آینده ویدیو کدا پیشکشتون میکنیم اگر شما یگون کمپانی یگون محصول یگون رکلام داشته باشید مرام در رقم‌های ما بالا بوده 20 در یک رکلام میکنیم این بود نوار 11 مون از تو ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما